парвозҳо аз Тюмен ба маркази шимолии Тоҷикистон шаҳри Хуҷанд ҳафтаи 2 маротиба рӯзҳои чоршанбе ва якшанбе асосан шом ва шабона анҷом дода мешавад. Шуро аз 3 май ширкати ҳавопаймоии русии Утайр аз Тюмен ба самти Хуҷанд хат-сайр боз мекунад. Дар ин бора президенти ширкати ҳавопаймоӣ Олег Семёнов хабар додааст. Тибқи иттилои расмӣ парвозҳо ҳафтаи 2 маротиба рӯзҳои чоршанбе ва якшанбе анҷом дода мешавад. хат-сайр каме бештар аз 3 соат тӯл мекашад ва вақти парвоз аз соати 18 то соати 12:00 фарқ мекунад. Илова бар ин, Семёнов дар мавсими фасли гармо парвозҳои байналмилалиро эълон кардааст. Ёдовар мешавем, ки дар шабакаи масирии Утайр зиёда аз 120 самт мавҷуд аст. Вазифаи асосӣ аз он иборат аст, ки Поволжье, Сибир, Русияи марказӣ ва ҷанубии мамлакат ба хатсайрҳо бевосита пайваст карда шаванд. Ширкат бо хориҷ аз вилоятҳо ва пойтахт ба шаҳрҳои Тоҷикистон, Озарбойҷон, Арманистон, Қазоқистон, Туркия ва Ӯзбекистон парвоз мекунад.